Салом алейкум, апай Шаҳноза. Ҳазор раҳмати калом. Посылкае, ки айта заказ кардем, ин ҳами чӣ хеле ки мебинӣ, посылкаро қабул кардем, чизоро проверка кардем. Да качествои чизот гап надорам. Ба ҳамаи подписчикот гуфтанием, ки айми чизо харидорӣ кунен, ҳатман пушаймон намешем. Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯз хостам боз, яъне, новинкаҳои омодагие барои шумо реклама кунам. Рости гап, беҳад харидорон нағз буданд. Хурсанд шудам, ки хай чизҳои даркорӣ овардан. Баъзеҳо миннатдории худро баён карданд, гуфтанд: «Хай, медидим рекламаҳо ба чизҳои хе корейскию, лекин айгон хай тоҷикои худомо ташкил карги набуданд. Хай, худомо гуфтем, ки ташкил кунанд. Раҳмат, ки хай ҳамон чизҳое, ки мо мехостагие, ташкил кардед». Инҷа ба чизакҳои нав овардем. Ҳозир, яъне, якчанд бо гуфта мегузарам. Аллакай ман пешаша гуфта гузаштагӣ чизе буд, чизеҳо буд. Хай, ҳозир новинкаҳое мегӯям, баъд охир ба ҳамаша дона дона сурат, нархша мемонам. Касоне ки аз 3000 боло, яъне, ҳамин фақат маҳсулоти ҳамин косметикӣ харанд, доставка бепул ҳамон шаҳр мешавад, фақат территорияи Россия ба. Анами чизое, ки кадомиша харидорӣ мекунед, масалан, 3000 ба, доставкатон бепул мешавад. Масалан, метавонед, хай, ду кас харид, шумо 1000 сом ба, хай, дугонатон 2000 ба, хай, ҳамин кор кара, хай, 3000 боло шавад, метавонед, яъне, доставкатон бепул шаҳратон ба равад. Хай, ҳамин хеле хулоса бировардам, ки хай, ёрдам шавад камкам аз тарафи ман бошадам. Хай, новинкаҳо чӣ овардем? Новинкаҳо инҷо бо овардем як намуд дига қалам. Ҳамин қалами қош беҳад нағз бурафт. Гирифтагиҳо аллакай бо як дута заказ кардам, ҳамин, яъне, территорияи худомонгиҳоям гирифтагӣ буданд, заказ кардам. Бо як намуд дига тенаш овардам. Мана инҷаба, мана хел қутичаба қалами қошинам корейский. Инаш, яъне, худам, рости гап, худам аллакай 2 рӯз боз истифода мебарам. Мана ана хел вайшай қаламчаш аст. Ин мисли, яъне, тень истифода мерад қошбозӣ. Қошбам хеле комода. Рости гап, тёмный коричневый. Нигоҳ кунед, рангаш чӣ хеле хушрӯа. Мана тёмный коричневый, беҳад, яъне, хушрӯа мешавад. Қоштона силиқи хушрӯ мекунад. Яъне, тёмный коричневый беҳад қошу хушрӯ мекунад. Ин, яъне, қаламча бо ин истифода мерад, қалам бо ин. Мана эснаш бошад щёткача, яъне, барои ки хушрӯ вай каран, тегиз карани қош. Нигоҳ кунед, рангаш чӣ хеле хушрӯ, тёмный коричневый. Иҳо нархаш 200 рубли. Ман бо ҳозир мемонам нархша. Баъд анами хел массажникҳо барои рӯ овардем. Рӯҳотона массаж мекунед, пешҳои бинӣ, тагои чашм массаж мекунем. Яъне, тагои чашм ожанг шидагӣ бошад, ами ҳар шаб ҳамин ки массаж кунем, ин фоидааш нағз. Яъне, ин санги номша чӣ мегӯяд, ба фикрам, ҳамаҳо овардем. Инҳо нархаш 250 рубли. Яъне, массажникҳо инҳо, рости гап, беҳад қимат мағоза ба набоша. Агар бинед, хай, акре омадам ба барои ҳамин вақти ман арзонтар кардам барои, хай, шумо. Бо инҷо ба омад алои крема омад. Хай, асаби ҷом танг будан, ҳама намудаш кам кам мондам. Мана хай кремҳои алой овардем. Инҳо ҳамаш корейский. Инҳо 250 рубли. Рӯҳоба беҳад креми бош нағзи, приятнем. Хе алой вера, алой ки сохтагӣ, бисёртар ҳамин чизҳои, яъне, фоиданокдор гирифтам. Ва мана хе алои, яъне, калонаш аст. Ҳамин калонаш омад. Инам алой вера. Инҳо, яъне, 500 рубли калонаш, 300 грамм. Инам барои рӯй, рӯҳои тоза мекунад, рӯҳои нағз мекунад. Инам барои рӯй, рӯҳои силиқи хушрӯ мекунад. Ин алой вера, рости гап, ин креми беҳад беҳтарин. Баъд инҷо бо овардем ин барои морщинкаи, барои доғҳои рӯй, зелёный чай, 350 рубли. Инҳоям зелёный чай. Мана рӯҳои доғаша мегирад. Масалан, угри бошад, тагаш ба сиёяк сиёяк доғ монад, ҳамаҳоям мегирад. Ин корейский ҳоям, хай, моро гуфта гузаштагӣ будам. Ба хай, инҷо ба тушо омад, тушо 150 рубли. Мана ба инҷо ба ана ҳамин шугаринкай. Ин барои тозакунӣ, яъне, волос мегӯем. Аҷоибо, чизи беҳтарин. Ман ҳозир результати худам, яъне, истифода бурдагӣ мемонам. Ина тайёрин тунук мин мешакиду. Манам ҷонда салфеткаша, як салфеткаша монда канда мегирид. Рости гап, аҷоибот результат. Ин беҳад бисёр номаш ба мемолид, барои он ки хай тайёр клей ғафс молдан дар кор не, номаш ба мемолид. Баъд ҳамон, яъне. Салфеткаш ки канда мегирид, нархаш 500 рубли. Яктам ниша гирид, шумо ба 5 6 моҳ ба яъне мерасад. Бо инҷо ба мана як намуд дигаш аст. Инҳош 300 рубл. Инашанда аппараташа хоҳед аппараташ ба яъне ҳамина гузошта, свет ба қошкара мемолид. Агар нахоҳед ина худашо мегириду ина ба оби ҷошба мегузориду баъд анҷош гирифта мо мисли яъне рексона истифода мебариду ҳамихел киле монда канда мегирид. Лекин тунук мемолид, бияд тунук мемолид, аҷоибот яъне тоза мекунад. Инҳо 250 рубли. Ман яъне салфеткача яъне таги чашма, мана таги чашма мемонед, аз зулук гирифташ диге 60 дона дохилаш ба 300 рубл нархаш, яъне срок годносташ мана то 24 яъне ҳамин дохилаш ба даруни қувайба 60 дона яъне таги чашмба ожангоба ҳамин салфеткачаҳай тар мемонед то яъне хушк шуда наша, яъне ҳам тагои чашм бурма шудаги ожанг гирифтагиҳо ба ёрдам мекунад аз лук гирифта шудаги. Ва инҷо ба ҳаст вазалинчаҳо бо ин яъне духчаҳои михе майде ки будора ки яъне овардем. Нигоҳ кунед, бош аҷоибот ҳамаш аз духиҳои қимат гирифта шудаги ин вазалинча бо ин гарданотома мемолед, яъне сумкатома андохта монед, беҳад удобный. Михе духчаҳои майдача беҳад бош аҷоибот бо ҳама хел чанд намудашаи рости гап ҳамаш духиҳои ҳама қимат гирифта шуд ки бои ҳамаш бо духиҳои қимат. Рости гап ин 20 дона буд, ҳоло реклама накарда адо шуд, бо иншоалло рӯзои наздик мешавад. Инҳо нархаш 100 рубли. Инҳо оригинал бош беҳад нағз, инҳо ҳамаш корейский. Баъд инҷо мана набори маникюр яъне овардем, қошчинак, нохунгирак, ҳама наборҳо ҳаст, мана ҳама чизакое ки лозима ҳаст. Қошчинакош беҳад хушрӯа, ногаш беред, агар қошчина гирифт ки ногаш баробар бошад, беҳад қошчинаки нағз. Мана нохунгирак, нохуное ки қавти гӯшти почак ба даромада мерафтагиоба мана ҳаст нохунгиракаш. Нархаш инҳоя яъне 350 рубли. Тамоман хел нарх ман нест, ин хелако инҳо мағозаба яъне 500 сом, 600 сом, 700 сом. Ами наборча аҷоибот, мана наборчи нағз закак ҳамаш яъне ҷошкати. Мана хел помадачаҳо омдагӣ, инҳо хай зимистонва. Ин ҳамин сафед метоваду аҷоибот яъне нағз. Нигоҳ кунед ҳозир ҳамин сафед дастба мемолӣ, на сафед сафед баъди уже як секунд ду секунд уже аллакай сурх мешавад. Анаха сурхаки аҷоибот лабатон хушрӯи яъне намекафад, хушрӯа меистад. Рангаш сурхаки бенураки аҷоибот. Инҳо 100 рубли, инҳо ҳамаш лечебный яъне тамоман хел блеск меистад. Нигоҳ кунед, аллакай сурх шуд. Инҳо нархаш 100 рубли. Лечебный яъне барои лаб губкачаҳо бо ана инҳо овардаги 30 рубли. Вазелиновый инҳое ҳаст, инҳо хай 30 рубли нархаш. Баъд инҷо мана тушо ҳаст, тушо 150 рубли нархаш. Ва туш бо хай ҳамин будаги чизо ман бо ҳозир ҳамеша яъне видеошо мемонам. Мана боро яъне ҳаст оптом нархбам инҷо ба ҳаст яъне кистичкаҳо ҳамаш нархаш яъне навистагӣ. Маска ин барои яъне сокращение матка, тампон барои сокращение матка мана ду намудаш аст. Аҷоибот яъне ёрдамаш нағз. Машалла, очень хороший отзыв поступил к нам на палочку Мадура. Это оригинал Индонезия. Машалла, против молочницы, против выделения неприятного запаха и инҷо ба ҳаст анамин яъне маскаҳо гуфтем барои тозакунӣ яъне волос аҷоибот, результаташ беҳтарин, беҳад нағз. Тунуки хушрӯ мемолид, аҷоибот тоза мекунад. Мана яъне инаш як намуди дигаш, ин яъне қоқ мешавад ва қоқ нашуда яъне клейки мекунед. Яъне хеле яъне тарзи истифодабариш ва ба рӯшба салфетка монда мекунед. Худаш махсус салфеткаошам яъне ҳаст, хеле хушрӯ яъне аттагаш мегирад. 350 рубл ночной крем, ночной ден, яъне шампуно барои мӯи сар, крем барои морщинкаю хай рӯҳои тоза мекунад. Ин маскаям барои рӯмасла, тозакунии рӯҳо, ожанг. Духичаҳо 150 рубли, аҷоибот бӯи нағзаш аст. Инҳо яъне депилятор барои тозакунии инам волос, пена бо ин. Ана тарзи яъне истифодабариш чӣ хел: камтар мезанед, меистед, хел яъне тоза мекунад. Бо инҷа ба ҳаст зелёный чай, рӯҳҳои тоза мекунад инам. Мана инам як намуд дига, ҳамон яъне волос тозакунак, маска барои рӯй, точкаҳо. Мана ин наборча барои қошчинию нохунгирак. Ин маска барои тагои чашм, ожангҳои таги чашм ҳамин тавр мегузоред. Ба инҷа ба ҳаст яъне губнушкачаҳо барои лаб, 30 рубли. Бо мана ин намуд маска овардем, ин барои морщинка. Як намуд дигаш инаш бошад, барои точкаҳои рӯи, доғҳои рӯй мегирад. День и ночь инам. Инҳо алой, гель алой 250 рубли, калонаш 500 рубли. Бо инҷа бо овардем массажник барои рӯҳо, рӯи массаж мекардагӣ. Инҷа ба ду намуд қалам, як тарафаш тень дораша, як тарафаш қалам. Инҷа ба яъне тушь, инҷа ба вазелин, яъне атирчаҳои вазелинӣ. Инҷа ба барои лаб молидан губнушкачаҳо, кремҳои яъне даст, панҷ дона набор 250 рубли. Яъне бо инҷа ба ҳаст ҳамон яъне қаламҳо. Нигоҳ кунед, чӣ хел ду намудаша: якташ тень боин, якташ молид, худи мӯи қоштона бисёри ғафз бои метовад. Беҳад результаташ нағз. Ман вайсифа видеоба яъне дастам ба кашида нишон дода будам. Кремҳои тональный, аҷоибот креми тональный гирифтагиҳо бисёр яъне маъқул шуд. Чанд бора аллакай ду-се бора заказ кардан, ёру дӯсто ба ҳама заказ кардагиҳо ҳаянд. Аҷоибот инаш, яъне кремаш беҳтарин крем, ки ба яъне маъқул шуд, даркор шуд чиз. Номерои ман болои экран ба. Доставка тамоми шаҳр ба ҳаст. Аз 3000 боло харид, доставка бепул ҳамон шаҳри шумо. Фақат ҳамин косметикаҳо метавонед. Хай, аз 3000 зоид косметика харид, давомашро метавонед сару либос гирид, доставкаш бепул мешавад. Фақат аввал косметика аз 3000 боло, баъд яъне дальшиш ба либос. Намешавад, ки 1500 ба яъне косметика, бо дальшиш ба либос гирид, доставкашо бепул кара наметавонам, барои он ки хай Корея чизо хай камтар ман ба арзонтар гирифтам, барои ҳамин доставкашо бепул мекунам. Мана нархашам дастрас гузоштам барои шумо. Анамин буд яъне видеои ман, духтаро. Номерои ман болои экран ба, Ватсап, Имо ҳама вақт яъне гирён, ма ҳама ба ҷавоб метиҳам. Хушрӯ, ягон касе беҷавоб намондам смсаша. Барои ҳамин метавонед бемалол яъне занг занед ё смс кунед. Кадом чиз дар кор бошад, скриншот кунам, номерои ман ба равон кунед. Анамин буд имрӯза яъне видеои ман. Ки ба кадом чиз маъқул, номерои ман болои экран ба, марҳамат, занг занед. Боқӣ дар паноҳи Худо бошед, дӯстон.